боғи фарҳангу фароғатии ноҳияи Вахш давоми як соли охир пурра таъмиру тармим гардида имрӯз аз ҷои писандида ва макони баргузории чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ маърифатӣ дониста мешавад. намоишозмуни иди гулҳо дар боғи марказии фарҳангу фароғатии ноҳияи Вахш баргузор гардида ҳудуди зебову роҳатфизои иншооти фарҳангиро гӯшаҳои бо гулҳои рангоранг ороиштодаи муҳассилини ноҳияи Вахш зиннати бештар бахшид. фазои баргузории чорабинӣ таровати хуш ва накҳати зебои баҳорӣ дошт. гул ин рамзи дӯстӣ, рамзи тозагӣ, рамзи ободӣ, рамзи ободкорӣ мебошад ки якчанд намуди гулҳо дар ин намоише ки имрӯз барпо шуда истодааст дар ин намоиш гузошта шудааст. бигузор ки тараннуми сулҳу субот, ваҳдати миллӣ, якдигарфаҳмию якпорчагӣ, амнияту осоиштагӣ дар фазои кишвари азизамон Тоҷикистон таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша ҳама вақт танинандоз бошад. тавре зикр гардид ҳадафи асосии озмун тарғиби зебоипарастӣ миёни насли наврас ва тараннуми гулкорӣ ва сабзу хуррамгардонӣ дар хонаву таълимгоҳ арзёбӣ мешавад. муҳассилини ноҳияи Вахш дар ҷои намоиш хеле зиёд навъҳои гулу буттаҳои табиӣ, гулҳои хонагӣ, гулдастаҳои тару тоза ба мараз гузошта омодагии хешро ба ин озмуни ноҳиявӣ собит намуданд. дар ин чорабинӣ хонандагон дар бораи пайдоиши гулҳо, хелҳои он ва тарзи парвариши онҳо маълумотҳо медиҳанд. гулҳои аввали баҳорӣ аз қабили садбарг, лола, бойчечак, наргис ва ғайраҳо мебошанд. мо дар хонаамон бо аҳли оила бо парвариши гулҳои хонагӣ аз қабили гули алой, гули шому саҳар ва ғайраҳо машғул мешавем. мутобиқ ба шартҳои намоишозмуни иди гулҳо, завқи дӯстдорӣ, муҳити экологӣ, маҳорати гулпарварӣ, шеъру сурудхонӣ дар ситоиши гулҳо, навиштани иншои беҳтарин дар мавзӯи мазкур мавриди имтиҳони аъзои ҳакамон қарор гирифт. дар чорабинӣ маҳсули дастони гулпарварони моҳир лаёқати сохтани гулҳои сунъӣ аз ҳар гуна коғазҳои ранга, намунаи гулдӯзиҳо, омода кардани экибанҳо, аз тухмиҳои гулу растаниҳо офаридани ҷиҳози гуногун, тасвири расми беҳтарин, манзараи гулҳо ва дигар эҷодкориҳои хонандагон манзури тамошобинон гардонида шуд. тавре ишора гардид соли равон дар ноҳияи Вахш дар қатори рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ соли гулҳо низ эълон шудааст. дар ҳудуди ноҳия иқдомҳои сабзкорӣ ва ободониву созандагӣ вусъат ёфта талош меварзанд ки ҷашнҳои бузургу таърихиро бо дастовардҳои назарраси меҳнатӣ ва муҳити гулзору шукуфон пазироӣ кунанд. ба ғолибони ҷойҳои ифтихорӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. аҳли фарҳанги ноҳия ва шогирдони муассисаҳои таълимӣ дар сифоти ҳама зебоиҳои табиат суруду таронаҳои дилангез пешниҳод намуданд.